Қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дорад, қишлоқа ки ман бӯи чапотӣ дорад, ширинӣ ширинӣ тутӣ дорад. Аз чӯби дарахти бед дар ҳар хона гавҳораи сабзи малакутӣ дорад, малакутӣ дорад. Он ку ки менамояд андӯҳи ман аст, он абри ҳаво хаёли анбӯҳи ман аст. Борони сириш мебарад бар ватанам, борони сириш мебарад бар ватанам. Он бод ки мевазад бар он оғи ман аст, оғи ман аст. Об ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам. Об ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам. Дар кӯчаи хоки равонам ҳама шаб. Ашан омадем. Фақат чизое ки барои ми ваннам хеле чиз дар кор гирифтем, бибинед, памперсҳои ҳама арзон намуд гирифтем. Я ҳама арзонанд. Исфандиёр давайда 110 сомӣ будам. Шир намехӯра хай гудаки мо. Молочная каша мехӯрда боша, намедонем. Равшанда ина хеле розовый гирифтам. Филипс, тоба. Филипсам хеле мебировардам. Собун гирифтам. Ҳамин чизое ки дар кора. Ози бо хеле печенье гирифтам. Якум бо равшанда гирифтам. Исфандиёрда фақат мегирифтам. Шампун исфандиёрда оз мегирам. Тамошобино, ина миҷа шампун гирифтестем. Аввалиро гирифтем, байра майра гуфтам биёй найра бигирем. Быстрее заснуть мекунам, мега ки не дурӯғай. Кадомша мегирем? Ина. Ай, исту тамом кардем. Гуфтам ду корзинка гир, чӣ намекунем. 84 сомон ин формача. Мушобино нигоҳ кунед, халтаи орд барим барои барсик чи 249 сом. Равнари мегӯяд наи хари, айда ята чӣ мехарӣ? Як халта орд мехарӣ. Капа калонаи. Мо ай намехарем, просто съёмка кардем ша. Масъалаи беҳад вазбин дар хонаи мо масъалаи наскияй. Наски саҳар мехезӣ намеёвӣ, ҳар кас ай ҳар каса мепӯша, меравад айҷа пансами қариб диянда наскиё. Бигирам, мара кадомш мегирем? Чандта наскиё Фарух ҳама пӯшида рафтагим. Безвозвратно. Не, не, калтачо гир, уже гармия. Не. Калонам мегӯй. Нигоҳ кунед. Элак. Қати мухпар. Золотой ай бо. Оя бор бинем. Простоквашино тарелкаш 29 сомон, да, тарелка Простоквашино. Иҷа ҷои коса, мосам халио. Дар олами руғано ғалтидем. Подписчико, моё больное место. Нутелла 81,79. То нутелла 50 сум наша калон мана мехарам. И второе больное место Несквик. Хазина Зарина ва хазина. Магар ма ягон фальшивый чи харам сона. Фальшивый ам хали паста. 16 сума на натурелла. Ё бо ягон чи дигаш. Только нутелла. 15 сума. Хай 16 сума ша гирем. Ё ки на нет чунчи. Мой калонуш дай 40 сум. Хай ма мегирим ина мира. Рамна лежит псих ждать кани мара. Тамошобино и чоя бине. 95 сомон рамнали. Гринфилд. Майдача 16 сомон. Мегирим ами. Нами Гринфилд Блэк 16. Чанд дона дора? 20 дор чанд та ман ҷон кунам. 25 та. Рамналда чой Сулеймон маъқулай. Сулеймон Голд. Торти гирифтам. Тамошобино. Наполеон 6 сомон харида. Адели бад медагима ки қати кӯдакҳо инҷа биём мегӯм тез гузарам ки меқапанам ҳамин чизоро хайрат мон тоқа омадагим. Нестан. Хру-хру, хру-хру ҳамин чизо. Попкорн. Ҳама бо гулои дигара намудуш қурғош дар иҷа бидаем. Чӣ боша райҳон боша базилик. Вай сарчиноим бояд барфи дига бизанам. Тамошобино тамом кардем. 10 соат тамошо мекунем, ба мо харид мекунем. Акози ягон напиток мегирем, сок мегирем, Исфандиёрда мерем. Артиколара бинем. Райское наслаждение. Нигоҳ кунед артиколаи наврӯзӣ. Наврӯз тамом шуд, майра нав дидестам. Тамошобино свет мурд пайқадаем. Ин туфои ғолибой ва озмуна гирифтем. 4та тифал, телевизор. Мо барои конкурс. Ҳайронам ки мо 4та тифала чӣ кор мекунем бошем? Ина подписчико клиент шидем. Тамошобино ина падарко соҳибошон аждад доранд, ирӯз меянд мегиранд. Падаркои вай конкурс кани ануш? Вай конкурс на, да торики. Торики да свет неста. Конкурсе ки нав мешава падаркош гуфтум ки чойники пиёла, нами чи намиё миксеро ҳастанд. И канал да дромада подписаться кардан дар кор бо як канали дига ман тупазак дига чизо мондагӣ ва яоли мебиёран амҷада мемонанд худшон ва канали таҷи Аминка бозичоҳо. Падаркора ай салони манижа мегирем. Нилу медонанд аз ёда мара. Тамошобино ва соҳибои туфо, ин ами гарантийный талони ами телевизор, читон, стиральный мошинатон. Телевизор 1 сол гарантия доштаем, Samsung мошина 3 сол. Корвон на магазин 24. Вақте ки омаде призгирӣ, ҳам гарантийный талон гуме метиҳанд. Якта салат мумкин ба саяфа. Дигар салат мегирем аҷа. Ина ошхӯрӣ омадем, оша бинед. Ма каса баъди равнали ремонт рафтем. Сер сабзиш ки сер. Ҳамаш сер сабзӣ. Равған оша не? Тухм лимон. Қимат бад мешавад. Қимати бад мешавад. Эконом кардастем. Қимати бад мешавад. Ма ҳамҷа меом ошхӯрӣ. Ануш мебари иша? Баъди падарка хари, ошхарӣ. Ҷамъи дӯстон ошхӯрӣ доранд, аз ҷумла ман қатишон. Покупкаҳои рӯзаро ба дар хона нишонтон метавонам. Шашка. Нарди та он тарафшам хел шашка ва шахматай бозӣ дорам фармош омад. Дарсо чӣ фармош? Ма омадам ай бозор, яде чӣ гирифтам, ози нишонтон метим ки ай корвон чӣ гирифтем. Зина ма ду пачка памперс харидам, бо неки ами навси баъд ясма памперс дидам, бо харидам. Ози мебинем ки мо иро чӣ харидем. Ҳанаку мебинем, мо ирӯз харидем испан, ду банчаш 10 сум. Испан манҷа мега ки як банчаш 1 сум буд. Ози ду банчаш 10 сум шуда, ин чизи дар корея. Баъд инай хеле барои духовка ма пеш доштам, оз меом, инай поёнаш нест, даҳанакош нест. Ин майдачакай чизоям хеле ман намефаҳмам духовкада пухтагӣ да чӣ. Хонагии мо хай медонем, уқа авқота дӯст намедонам. Айму омадагӣ мо бутерброд, ам чи хеле тез тайёрои уҷара нағз мебинанд, ам хеле мисол котлет, паклет чи тайёрака. Не ки ман хеле авқотои бисёртарам хеле сабзавотиро дар духовка нағз мебинам. Давом метиҳам, ман чӣ харидам бо корвонро омадам. Математика. Оли мегаи синфи як дар ки дар кора, дар Дилафрӯз ҳам хасиста, Дилафрӯзда дар кора. Намира Дилафрӯзда гирифтам. Навиштани ҳарфҳои тоҷикиро намедонам, уже чандта гирифтагимша. Ҳарфҳои англисиро медонам, тоҷикиро не. И фломастера машада гирифтам. Баъд бо ручка барои мактаб, ҳар рӯз ручка мегирам, ман намедонам ручкаро мехӯранд ё чӣ кор мекунанд. Дил зарядники кира биёр, манижара мада биёр аю хона илтимос. Дилафрӯз уже омад, ина забон, ина математика. Ручка дорӣ? Вай дафтар тамом кардӣ? Чи ҳо тамом кардам, чи дар жеюм. Дар жей? Ин барои коронавирус аст. Ҳо. Ман дар тикток дидагим, ҷада мемонӣ ало мекунӣ, дуд мебурад коронавирус. Тапчика харидам. Берун мебурам, нест мада. Ма Дилафрӯзда харидам, ай ту нестаи, ози гум шудаги. Ай машада харида будам, ака худамда харидам. 15 сомон. Подписчико ҳама авлоди тоҷик ин хеле попчи доранд, ҳама. Ҳама охи корвон прям хеле. Мегам ҳама авлоди тоҷикам хеле дорад. Бо чӣ харидам дил кишо коробкара? Ин коробка? Шуд инҷа. Э, ура усна парта, ура иси биёр. Ин туфли агар чанд бошад. Ай ма чӣ харидам? Турецкия мегам, намедонам хадар харош Истанбул навистаган. Не хеле басаношка харидам, басаношка, шлёпка. Шлёпка харидам ина. Ира аямои мир обуфи ами корон гирифтум. 180 сомонӣ гуфта, 150 сом. Ануш қайт рафтам савдо кард, савдо кард. 150 сом да гирифтам нейра. Хеле шлёпка. Бо гирифтам басаношка. Барои ки ман озида ҷая фақат як обуши нав гирифта будам, тамом. Иёрам 150 сум. Ҳамаш аст. Иё гуфтам бежевый цвет гирам, бо эй гуфтам биё ми сиёс хубтарай. Сиёша гирифтам. Не ки мара ина иё маъқул шудан. Иё хеле ира ма Машара гирифтам. Маша уже 2 рӯз дарс рафт, дигар надора пуша, ҳама чи дар раҳи о айсфандиёра дар раҳи Маша ҳама чи шида канда, бояд дига гирифтам ша на Машада. Эй, Гуччи дуруғакия, Гуччи корвон. Знаки Мерседес. Яке Гуччи нара? Ай Маша 130 сомон, ай ини и боша 70 сум гуфт, чанд сум гуфт. Хай бо ҳама ёро 5 суми ануш арзон кард. 1000 та памперс. А, памперсо тамом. Дига ҳичи нагирифтам. Рамнари маска, маска. Да пушту вай обуфои пештара. Инам уже вақти шлёпка шуда. И дафъа тамошобино рӯзи обувь харид даем ва обуви Исфандиёр. Ручка нахардагӣ? Ручка дори, дидим да булуҷа дори. Коронавирус, корона, Ёд маска кадиям рақс дорам.